салому дуруд тамошобинони ҳамешагии барномаи сайри кайҳон. имрӯз мо дар барнома яке аз самтҳоеро дарҷ менамоем, ки ба инқилоби илмӣ дар самти астрономия ва астрофизика омӯзиши коинот овард. Яъне барномаи мо ном дорад телескопҳои насли нав. яъне чаро мо телескопҳои насли нав номгузорӣ кардем? чунки дар барнома маҳз нақши телескопҳое пешниҳод мегарданд, ки тавонистанд дар як муддати кӯтоҳ то ҳадде маълумотҳои илмӣ ба олимон пешниҳод намоянд, ки то ин давра яъне илми астрономия ва астрофизика аз он ошно ё шинос нагашта буд. маҳз ба телескопҳои насли нав, телескопи Ҷеймс Веб, Евклид ва расадхонаи заминии Рубин ба ҳисоб меравад, ки дар ин ҷо расадхонаи Рубин, телескопи кайҳонии Евклид, телескопи кайҳонии Ҷеймс Веб нишон дода шудааст. телескопҳои насли нав яъне имконият медиҳанд, ки асрори ниҳони коинот, ки то ба имрӯз ба инсоният ва алалхусус олимони соҳа муайян набуд, имконият фароҳам оранд. ва мо дар рафти барнома маҳз оид ба ин имкониятҳо сухан хоҳем кард. мо саволе ба миён меояд, ки чаро насли нав мегӯем? то ин давра ҳам телескопҳои кайҳонӣ буданд, телескопҳои пуриқтидори заминӣ буданд ва чаро ин се телескоп телескопи насли нав номгузорӣ карда шудааст? чунки телескопҳои муосир дигар танҳо ҳамчун як чашми калон хизмат намекунанд. онҳо системаҳои мураккаби ҷамъоварии коркард ва таҳлили маълумоти бузург ба ҳисоб мераванд. яъне онҳо як системаи мураккабе ҳастанд, ки то ин давра ба инсоният ҳамин гуна системаҳо ноил гашта набуд. Ҷеймс Веб, телескопи Ҷеймс Веб ба инфрасурх ба галактик бо инфрасурх яъне ҳудуди инфрасурх мушоҳида намуда ба галактикаҳои аввалин, абрҳои чангӣ ва атмосфераи экзосайёраҳо назар мекунад. яъне манбаъҳои аввалияи пайдоиши коинотро меомӯзад. телескопи кайҳонии Евклид бошад сохтори калонмиқёси коинотро дар фазо ва вақт харитасозӣ мекунад. расадхонаи Рубин бошад осмонро яъне такрор ба такрор мушоҳида намуда ҳар тағйиротро сабт мекунад. аз астероидҳо сар карда то ситораҳои тағйирёбанда таҳқиқот менамояд. яъне ин се самт якҷоя астрономияро ба давраи маълумоти калон ворид намуданд. аз ин сабаб ин навъи телескопҳоро телескопҳои насли нав номгузорӣ менамоянд, чунки онҳо метавонанд дар якҷоягӣ як инқилоби илмиро ба миён оваранд. дар слайди мазкур муқоисаи кӯтоҳи ин се расадхона нишон дода шудааст, ки се вазифаи стратегиро иҷро мекунанд. телескопи кайҳонии Ҷеймс Веб коинотро дар ҳудуди инфрасурх таҳқиқ намуда, мақсади асосияш таҳқиқи галактикаҳои аввалин, ташаккули ситораҳо, экзосайёраҳо ва объектҳои системаи офтобӣ ба ҳисоб меравад. дуюм, телескопи Евклид коиноти торикро таҳқиқ менамояд. мақсадаш сохтани 3D харитаи миллиардҳо галактикаҳо барои фаҳмидани материяи торик ва энергияи торик ба ҳисоб меравад. расадхонаи Рубин бошад коиноти тағйирёбандаро таҳқиқ намуда, мақсади асосияш сабти шабонаи тағйирот, ҷустуҷӯи астероидҳо, суперноваҳо ва рӯйдодҳои кӯтоҳмуддати коиноти тағйирёбанда ба ҳисоб меравад. яъне онҳо мақсадҳои гуногун дошта се ҳадафи стратегие, ки мо қайд намудем, анҷом медиҳанд. дар ин расм телескопи Ҷеймс Веб нишон дода шуда миссияи фаъоли наса яъне агентии кайҳонии Америко, агентии кайҳонии
аврупо ва агентии кайҳонии япония ба ҳисоб рафта дар нуқтаи лагранж 2 тақрибан 1.5 миллион километр дур аз замин фаъолият мекунад. чиро таҳқиқ менамояд? нури сурх ва инфрасурх объектҳои хеле дур, сард ё дар паси чанги кайҳонӣ пинҳоншударо таҳқиқ менамояд. ба мо имкон медиҳад ки ба давраҳои аввали коинот ва ташаккули ситораҳо ва сайёраҳо назар кунем. соли 2021 телескопи ҷеймс веб ба мадор бароварда шуда дар мадори кории лагранж 2 қарор дорад ва телескопи ҷеймс веб имконият медиҳад ки зиёда аз 3.5 миллиард соли гузашта назар афканем. яъне аз аввали коинот таҳқиқотро аз аввали пайдоиши коинот шурӯъ менамояд ва ба кашфиётҳои нодир дар ин самт ноил гаштааст. самтҳои асосии илмии телескопи ҷеймс веб якум омӯзиши галактикаҳои аввалин, дуюм тавлиди ситораҳо, сеюм экзосайёраҳо пайдо кардани ҳаёти берун аз заминӣ, чорум таҳқиқи системаи офтобии мо ба ҳисоб мераванд. телескопи кайҳонии ҷеймс веб ба монанди микроскопи кайҳонӣ барои таҳқиқи гузаштаи коинот равона карда шудааст ва ин самтҳои асосие ки қайд гардиданд омӯзиши галактикаҳо, пайдоиши ситораҳо, экзосайёраҳо, таҳқиқи системаи офтобӣ, мавқеи асосии самти асосии таҳқиқи телескопи мазкур ба ҳисоб рафта дар ин самт инқилоби илмӣ ба миён овард. телескопи кайҳонии евклипт бошад харитаи коинотро месозад, яъне аз миллиардҳо галактикаро таҳқиқ карда як харитаи мукаммали коинотро месозад. таҳқиқоти асосии он яъне аз 1/3 қисми осмонро пурра харитасозӣ карда то 10 миллиард соли рӯшноиро таҳқиқ мекунад ва соли 2023 ба мадор бароварда шудааст. саволи асосӣ дар ин ҷо чаро васеъшавии коинот суръат мегирад ва материяи торик сохторҳояшро чӣ гуна месозад? дуюм, чӣ кор мекунад телескопи евклипт? евклипт миллиардҳо галактикаро то масофае ки нур яъне 10 миллиард сол мерасад мушоҳида карда харитаи 3D онро месозад. фарқияти асосии телескопи евклипт аз ҷеймс веб дар он аст ки евклипт на барои як объект балки барои харитасозии калонмиқёси осмон сохта шудааст. яъне агар телескопи ҷеймс веб як объекти мукаммалро яъне алоҳидаро таҳқиқ намояд, телескопи евклипт бошад тамоми коинотро яъне аз 1/3 коинотро харитасозӣ мекунад, яъне фаъолияти густурда дорад. телескопи яъне евклипт чӣ гуна коиноти торикро месанҷад? мо материяи торик ва энергияи торикро мустақим намебинем. евклипт таъсири онҳоро дар геометрия, тақсимоти галактикаҳо ва таҳаввули сохторҳои онҳо чен мекунад. линзагирии заифи ҷозибавӣ, тақсимоти галактикаҳо, сурхшавӣ ва масофа, яъне массаи ноаён, каҷии дурахшонӣ, шакли галактикаҳо, харитаи массаи онҳо сохта мешавад ва бо ҳамин усул евклипт коиноти торикро меомӯзад. расадхонаи астрономии рубин ки ба омӯзиши коиноти тағйирёбанда равона карда шудааст, системаи асосии ин телескоп 8.4 метрро ташкил дода, камераи он 3200 мегапиксел аст ва нақшаи мушоҳидавӣ ё абзории он 10 солро ташкил медиҳад. фалсафаи асосӣ дар он аст ки осмонро не як бор балки такроран мушоҳида мекунад. ҳар тағйирот ба маълумоти илмӣ табдил меояд ва ҳатто дар як ҳафтаи мушоҳидааш
тавонист ки миқдори зиёди астероидҳои нодирро кашф кунад ки даври гардишашон дар атрофи меҳвар на камтар аз 2 дақиқаро ташкил медиҳад ки ин яке аз аввалин маълумотҳое ҳаст ки то ҳамин аввали соли 2026 ба олимони соҳа маълум набуд. яъне агар шояд медонистанд аммо мустақиман мушоҳида карда, яъне кашфи ин ҷирмҳо ғайриимкон буд ва тавонист ки расадхонаи Рубин ин навъи маълумотро ба даст оварад. ва расадхонаи мазкур барномаи 10-солаи аксбардории системаи осмони ҷанубии сайёраи моро ташкил медиҳад. яъне 10 сол нақшаи мустақими худро анҷом медиҳад. сабти рӯйдодҳо, астероидҳо, кометаҳо, суперноваҳо, стораҳои тағйирёбанда ва ҳодисаҳои нодирро таҳқиқ мекунад ва шакли зоҳирии расадхонаи Рубин чунин аст. расадхонаи Рубин ва ҷирмҳои хурди системаи офтобӣ. дар аввалин мушоҳидаҳои санҷишӣ Рубин ҳазорҳо астероидҳои навро сабт кард. қувваи асосӣ дар он аст ки объектҳои ҳаракаткунанда дар аксҳои такрорӣ зуд ошкор мешаванд. яъне пай дар пай такрор ба такрор мушоҳидаҳои мустақим анҷом медиҳад. тасмаи асосӣ миллионҳо астероид худ барои омори ҷирмҳои хурд яъне пай ба вуҷуд меорад, яъне кашф мекунад дар тасмаи асосии астероидҳо. кометаҳо ва ҷирмҳои байни ситорагӣ, пайгирии объектҳои фаъоли зудтағйирёбанда ва меҳмонҳои байниситорагӣ ба монанди кометаи 3i Atlas, 2i Борисов, 1i Оumuamua ки ин 3 то ҷирми номбаркардашуда ба меҳмонҳои байниситорагӣ дохил мешаванд ки ба системаи офтобии мо аввалин маротиба ворид шуданд. ва такрори мушоҳидаҳо ҳаракатро аз фосилаи байни кадрҳо муайян мекунад. яъне такрор ба такрор мушоҳида кардани ҳамон қисмати осмони ситоразор имконият медиҳад ки ҷирмҳои хираи ва ба телескопҳои заминӣ мушоҳиданашаванда ошкор карда шаванд. дар ҷадвали мазкур қувваи илмии ҳар як телескоп оварда шудааст. телескопи Ҷеймс Веб самти таҳқиқ агар коиноти аввалин бошад маҳз хело қавӣ аст. Евклипт яъне маълумоти оморӣ медиҳад ва расадхонаи Рубин бошад дар ин самт хело маҳдуд аст. материя ё ин ки энергияи торик ғайримустақим телескопи Ҷеймс Веб анҷом медиҳад. Евклипт мақсади асосияш ба ҳисоб меравад. Рубин ба бошад муҳим аст. экзосайёраҳо Ҷеймс Веб спектроскопияи экзосайёраҳоро анҷом медиҳад. Евклипт бошад дар ин самт маҳдуд аст. Рубин бошад тағйирёбии дурахшонии экзосайёраҳоро таҳқиқ мекунад. телескопи Ҷеймс Веб бошад астероидҳо ва кометаҳоро дар ҳудуди инфрасурх таҳқиқ мекунад. барои телескопи Евклипт ин самт мавқеи иловагӣ ба ҳисоб меравад. расадхонаи Рубин бошад дар таҳқиқи астероидҳо ва кометаҳо хеле қавӣ аст. яъне ҳодисаҳои зуд пайгирии амиқи он аз тарафи Ҷеймс Веб анҷом дода мешавад. Евклипт ки мақсади асосияш сохтани харитаи осмони ситоразор яъне коинот ба ҳисоб меравад, дар ин самт маҳдуд аст. Рубин бошад мақсади асосияш ба ҳисоб меравад ин яъне ҳодисаҳои зуд тағйирёбанда дар коинотро таҳқиқ мекунад. ин се система рақобат намекунанд, балки якдигарро пурра мекунанд. амиқкунӣ, харитасозӣ, вақтсанҷӣ, яъне агар мо маълумотҳое ки ин се расадхона ба даст меоранд дар якҷоя метавонанд як инқилоби илмиро ба вуҷуд оранд, чунки ҳар яктаашон дар як самти муайян мавқеи калидӣ доранд. яъне агар Рубин мавқеи асосияш яъне хело қавӣ таҳқиқшавандааш астероидҳо ва комета бошанд, Евклипт бошад дар ин самт мавқеи иловагиро соҳиб гаштааст,
чунки он барои омӯзиши ва харитасозии коинот сафарбар карда шудааст. Аммо Ҷеймс Веб боша онро дар ҳудуди инфрасурғ меомӯзад. яъне ин ҳама таҳқиқот дар якҷоягӣ як инқилоби илмии нав ба миён меорад. дар ин ҷо яъне инқилоби маълумот аз тасвир то илм оварда шудааст. яъне якум мушоҳида ҳаст, дуюм калибровка ё коркарди мушоҳидаҳо, сеюм сохтани каталогҳо, чорум модел ё ин ки омӯзиши параметрҳои физикӣ, мадор, масса, синну сол ва панҷум хулосаи муҳими илмӣ ба ҳисоб меравад. дар астрономияи муосир сифати илмӣ аз сифати алгоритм, коркард ва интерпретатсия ҷудо нест. яъне ҳамаи ин гуфтаҳо метавонад инқилоби илмиро ба вуҷуд орад, ки аз тасвир то илмро ба нақша мегирад. хуб бимонед бинандагони азиз, то барномаҳои оянда.